Бародаро, ассалому алайкум, рӯзи ҳамагӣ ба хайр бошад. 10 ҳафтаина акция барои нафарое, ки магазини Реалфон омада харидорӣ мекунанд. Бародаро, фарқ надорад, меоян магазини Реалфон, чехол мехарен, стекло мехарен, телефон мехарен, билет мехарен, фарқ надорад, чизе ки харидорӣ мекунен ай магазини Реалфон, мебиёем ба магазини мора. Ва магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный да ҷойгирак. Мисол, касоне ки идаф дорад, акция ба номи нафарое, ки магазин мебиёянд, мисол, магазини Реалфон, ҳамин точка мебиёянд ва ай магазин харидорӣ мекунанд, аксессуар, телефон, ягон чизи дигар, фарқ надорад. Мисол, ай ҳама чизи аксессуари арзон арзон, инҷа стеклои чехолай 300 рубл харидорӣ мекунанд ва ай списка, бародаро, номоша менависед. Мисоли, бозӣ ай номаша менависад, ному насабша, номерои телефонша менависад ва ҳамира мо ҳамаша, мақсад, баъди ки ин списка пуршид, бозӣ тамом шид, мо бо дар процесси бозӣ, вақти тамошоиша бо гап мезанем, ки бародар, ҳамин рӯз бозӣ тамом мешавад, гуфта. Списка ки пуршид, мақсад, план чи, уже ном насаб ҳама ҷонбаҷо мекунем ва ҳамо ҳамаша дар қура мепартоем, ки як чак да ҳамаша мегиремаш. Номи касе буромад, бародари азиз, 10 нафарда подарка наушник дода мешавад ва як нафар набошад, мисол, телефон, телефон Tecno Spark 10 S ва 10 та дига наушник барои подписчико, барои одамое, ки подписчики канали Умеҷон Техноблога. Ҳамин нафарда ҳамин хел акция, яъне ки ҳамин хел подарка дода мешавад. Фақат акция ба нафарое, ки ҳастае, ки мисол, ай магазин омода харидорӣ мекунанд ва нафарое, ки доставка заказ мекунанд ва ёда бошад. Худо хоҳад, дар оянда бо як бозии отдельная дига барои вайро ташкил мекунем. Так что марҳамат, заказ кардан гиред, магазин омадан гиред. Магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный, чорум воҳиди метрода. Магазин аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад. Саҳари рӯзи ҷумъа хати уҷарака ҳамин бозира оғоз кардем ва омадани шуморо жда дором. Акция бо дар процесси видео канала тамошо кардан рафтан гиред, акция чӣ хел рафтеста, чӣ хел видео шудеста, ки чӣ омода кардеста ва списка чӣ хел пир шудеста, ҳамаша дар канал подробно мефаҳмонем. Дар канал обуна шуда монед, дар видео лайк монед ва видеоро ба дӯстотон равон кардан аётон набурад. Саломат бошед, то видеои дигар.